салому алейкум бародаро, ба шумо хурик навад. Имрӯза барномаи мо дар бораи ремонти анами чиз печка, мисол дарди печкара мегем. Бисёреҳо нав мехаранд, печкаи нав мехаранд, мисол 100% кор мекунад, баъд постепенно ханакӣ пуф мекунад. Ханакӣ сабабаш як чизай, як датори ҳамин чиз як диод дорад, предохранитель, ҳаваеш ки месӯза, чиз ханакида мегзарад, мақсад ханакӣ пуф карданада мегзарад. Барои ҳаваи тарзи ҳавая нишон доданиам бодиққат бошед, ҳатман подписатсия кунед, ки мо мисол подписчикҳо зиёд шавад, иншоаллоҳ савоб баи мо мешавад, шумоам роҳи осонша ёд мегиред. Барои дастгирида бошед, боз ба шумо нишон медиҳам, ҳатман тамошо кунед, бодиққат бошед. Ина бародаро шодемаш, ина синемат мекунем ам печкара. Инҷа переключатель диод. Ай ҳамирам мешава линияш бисӯза. Линияи вентилятор ханакӣ пуф карданда. Ана сабабаш ин инҷа мешавад. Инҷа предохранитель дора. Инҷа як диод дора. Диоде ҳаст, ки месӯза. Инҷа диод дора. Метавони айс як сима ҳамхе печоне, ҳами гармӣ пуф мекунад. Мисол соз мешава. Ҳамақадр кора бародаро. Сабаби звук, вентилятор звук мебарад айни кор карданда, метавонед инҷа смазка кунед, кор дадрояд. Вобшем, ҳамақадр корай. Агар регулятор як сабаби дигар, агар ки тез отключение дод, камтар гарм мекунад, хича мекшад, инаи дард мешавад. Онҷа метавонед ки настройка кунед. Меҷиқеш уже хуб мешавад, кор намедрояд. Хуб, хай дастгирида бошед. Бо шумо хурик навад. Дар канали мо ҳатман обуна шавед, ки мисол ҳамхелӣ халқ бисёр дастгирида бошанд бародаро. ҳатман дастгирида бошед, зинда бошед, саломат бошед.